салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. Рӯзи як шумо бахайр ва шуде бошед дӯстони азиз. Ва ҳол қарор дорем дар Фархор, ана заправкаи Тор меган дар Навбино. Худо хоҳад объекти навбатиро қабул кардагем. Фасад меояд бародаро. Ана пешти хона, ин тараф пешти хона мешава. Ин тараф бари хона, пеши хона, се тараф фасад меояд. Фасад паласаки битоно ҳама шикатур мешавад. Битонош соколаш кирпич меояд насиб боша. Нигоҳ кунед. Ҳама битумзага тоза мекунем, кирпич мезанем. Худо хоҳад ин парақа паласа гирда трезор рисунка, 4 угл шероз, такшам шероз меояд насиб боша. Ана ин бари хона мешавад. Ин сплашн. Инҷа шам хе шероз меояд бародаро. Нигоҳ кунед. Ҳанамиҷа грунтовка шоҳид задестем бародаро. Паласадор меояд, шкаладни ду слой грунтовка меояд. Якум слойш мақсад ами грунтовкаи фасада колер медозӣ мезани, ами свет меояд. Дима фасада хача танкак мекунӣ мезани ба валик. Ани тараф пешхона мешава бародаро. Пешхона то анам угла фасад меояд насиб боша худо хоҳад. Ана чӣ гуфтанем дӯстони азиз, дастгира фаромӯш намекунем, лайкора мемонем, дар канал обуна мешавем. Касони дар херемото маъқула метавонед дар ватсап муроҷиат кунед. Нашуд нарх наво суҳбат мекунем ва ки ҷой дар нархҳо тоғи бия бародаро мерем ремо. И оҳак буд, оҳака пони мо хоҳезондем тоза кунем. Шпател хати клейка фелая соли задем ша барои фасад задан. Нигоҳ кунем. ҳозир тайёра. Худо хоҳад ака ами угл сар мекунем ремонта. Ин дӯстони азиз грунтовкаро задем, шкаладни свет, ду слой задем, шкаладниш тайёра. И шкаладни ба чӣ хотир мо задем ки тай паласаи мо шкалади меояд. Ана ин углои ҷое ки мондагия ина. Ин угло сафед мешавад, ям шероз мешавад. Ҳар он чизе ки хонадор вибр кардагия мо аму свет, аму стил фасада иншаалло мезанем, пешкаши хонадор мегардонем. Ана пешихонаро ҳозир шон метавонем бародаро. Ана пешихона. Ина паласаҳоро партофтем, скотчҳоро задем, болоша задем, маҳкам кардем. Барои компрессор брезгаткунира тайёр шудагия. Трезор клёнка заги маҳкам. Хаи угл чӣ хел гуфтем сафед меояд, та шероз меояд, 4 углам шероз меояд бародаро. Ин шерози мо тайёрай. Ҳозир 15 сантиметр шероз меояд. Ана 5 сантиметр тории мондагия, далши дига 5 сантиметр, 15 сантиметр шероз омадагия. ҳамхе то омла ва скотч партофтагия. Шерозам хе скотч мезанем, як дута задам ҳозир барои навор кардан ки бадонем шумо чӣ хел меояд шерозо. Ана 10-15 меояд, хулосам хе шероз мебурояд. Мезанем мерем то омла ва соколиш кирпич мешавад. Сокола пони сафед мекунем. Таша баъдан кирпич мезанем шкаладни свет хати хай рисункаҳои треза дига хел меояд. То омла ва хел задаги тайёре бародаро. иншаалло занем бо тамом кардем, навор мекунем, пешкаши мо мегардонем. Дастгира фаромӯш намекунем, лайкора мемонем ва дар канал обуна мешавем бародаро. чӣ хел гуфта будем, объекти навбатиро фасадша сар кардем. Пешаки навор кардем, пешаи фасадзанӣ паласадор омад, крама кирпич омад, ина соколо таги шероз омад. Соколоро пони кирпич задем, тайёр кардем, трезора рисунка бировардем. Ина гирди трезор, даруни трезорро сафед гуфта будем, дарунро сафед кардем. 3 слой омадагия фасад. хе треза хати углам шероз омадагия. Ана углам шероза сокол гирдивана 15 сантиметр шероз рафтагия. ин тараф ана ин тарафаш бари хона мешава. ҳозир пишчи хонаро ишон метавонам бо бародаро. ина бародаро бари хона пони тайёра. ин тараф пишчи хона мешава. гирдивана битон ҳамаро шикатур кардем, танаи хонаро клей кафел задем. баъдан фасада задем. Фасад паласадор омадагия, шероз задаги, свети молочни, 4 угл қатии рисунко, паласо ҳама шкаладни омадагия. ина таги шерозай. хулоса ҳама тайёрай. ана дастгира фаромӯш намекунем, лайкора мемонем ва дар канал обуна мешавем бародаро. ва ҳамин хона 100 квадрат айбитон боло биромадагия, 35
метр соколш баромаги кирпичош бисёриё барои нархнамо интересоват мекунанд. Ана нархаш 35 сомонӣ задагиам фасада ҳон вакру гирди хона соколшам 35 сомонӣ пагони метр ҳисоб мехӯрад. Ана баъзеҳо мегӯянд ки угла ҳисоб мекунӣ ё ки не мо бародаро угла ҳисоб намекунем. Баъзе фасадчикҳо угла пагони метр ҳисоб мекунанд. Агар кирпич бизанем ҳисоб мекунем, не ки ҳами шерози задаем шероза ҳисоб намекунем. Шероз глухҳо ҳисоб мехӯрад то амлава вакру ҳама мақсад ҳам квадрата дохил мешавад. Шерози тара баъзеҳо ҳастанд пагони метр ҳисоб мекунанд, мо пагони метр ҳисобш намекунем. Ҳами шерозам дар ҳамин нархи фасад дохил мешавад шерози поёна.